дар якҷоягӣ дар мувофиқа бо вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва сафорати иёлоти муттаҳидаи амрико муқими шаҳри душанбе дар якҷоягӣ барои хизматбарӣ велосипедҳои хизматӣ сафарбар шуданд. ҳайати шахсии мо бо ҳамин велосипедҳо таъмин шуданд. дар асоси нақшачорабиное ки вазорати корҳои дохилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе тартиб додааст, аз моҳи апрел вақте ки ҳаво гарм мешавад, ҳайати шахсии мо ба хизмат сафарбар мешаванд. ду рӯз мо худмон дар якҷоягӣ бо мувофиқа бо сардори раёсати вазорати корҳои дар шаҳри душанбе барои намуна мо дар ҳар як ноҳия як адад велосипеди хизматӣ ба хизмат сафарбар кардем. велосипеди хизматӣ дар бисёр ҳолатҳои хубам дорад. дар вақти бурдани хизмат шабона бо чароғак таҷҳизода шудааст. се ҳолат дорад. ҳолати аввал ҳолати муқаррарӣ, ҳолати дуюм ҳолате ки дур нишон метиҳад ва ҳолати сеюм ҳолате ки ҳолати изтироб ё ки бонги метиҳад ки хабар метиҳад ки дар кадом ҳолат қарор дорем барои гаштугузор кардан дар минтақаҳои хизматӣ. хуб дучархаи хизматӣ ё велосипеди хизматӣ аз бордон иборат аст барои ҷобаҷо кардан. хуб китоби хизматӣ мемонем дар инҷа. хуб миёнбанд дорам барои дар бо худ гардондани борхалта. хуб баъд дигар асбобое ки барои истифода кардан дар вақти хизмат. бар замин бо қисмҳои эҳтиётии дучарха ё ки велосипеди хизматӣ ҳам дар батальон бо мувофиқа бо ҳамун шаҳрнома вуҷуд доранд. аслан барои хизмат дар ҳудуди хатҳои сайр бисёр қулай аст. аз як саршавии хизмат аз як минтақаи хизматӣ ба минтақаи дигар гузаштанам қулай аст. сари вақт ба ҷои ҳодиса мерасанд. пештар рафтан нигаҳдории ҷои ҳодиса мешавад. наряди иловагӣ ҳатман омода мерасад. бо ҳамин хизмат боз идома меёбад. аслан барои кормандои полисия истифода шудааст. дар вақти суҳбат онҳо ҳам гуфтанд ки дар давлатҳои аврупоӣ аз он ҷумла дар хорватия дигар давлатҳое ки дар аврупо ҳастанд аллак аз инҳо истифода мебаранд. дар худи иёлоти муттаҳидаи амрико ҳам аз инҳо истифода мекунанд. ба ҳамин хотир фикр мекунем ки беҳтарин дучархаҳо ё ки велосипедҳои хизматӣ ҳастанд ки хизмат мекунанд. аслан хатҳои сайри мо ҷудо мекунем мегирем минтақаҳои хизматӣ ки ҷои гаштугузори зиёди мардум аст. гулгаштҳо хиёбонҳои марказиро мегирем ки дар ҳамин ҷои истифодаи инҳо бисёр қулай аст. мо метавонем ки аз қисмати аз шафати ҳамин роҳ ҳам истифода барем ё ки аз пиёдагардан метавонем ки ба хубӣ истифода барем. ягон халал намерасонад. баръакс барои амнияти ҳамун шаҳрвандо сари вақт ҷои ҳодиса расидан ҳам хизмат мебарам. имрӯз рӯзи сеюм аст. сеюм рӯз агар ҳаво бо хунукӣ шавад инро мо гуфтем ки мувофиқи нақша аз моҳи апрел аз вақти ҳаво гармтар мешавад аз он вақт баъд пурра ба истифода мебарем. дар марҳилаи аввал мувофиқи нақшае ки аст фикр мекунем ки ҳатман ин чиз фоидаашам зиёдтар мешавад ба манфиати кор аст. дар минтақаҳои дигарам истифода мешаванд. дар марҳилаи аввал дар шаҳри душанбе. имрӯз бори дуюм рӯз аст ки дар ноҳияи синои дуи шаҳри душанбе бо велосипед ҳаракат мекунем. вазифаи мо таъмин кардани тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирии рафти ҷиноят. бо велосипедҳо бисёр осон аст сайрихатро назорат кардан. дар сайрихати кӯчаи исмоили сомонӣ аз назди муҷассамаи сино то кӯчаи саршавии кӯчаи ғафуров. марият баробар шав. низом озод. хуб дастур тӣ мешавад. ба диққат бошед. хуб сафарбар мешавем ба хизмат дар ҳудуди пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри азизамон шаҳри душанбе. эҳтиромона хоҳиш мекунем дар вақти бурдани хизмат бо мардум бо шаҳрвандон муносибати хуб. фармони рақами 1 вазири корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 январи соли 2006 пурра риоя карда шавад. дар муносибат бо шаҳрвандон хушмуомилагиро риоя кунед. дар вақти бурдани хизмат таъмини амнияти тартиботи ҷамъиятӣ, таъмини амнияти шаҳрвандон, нигаҳдории тартиботи ҷамъиятӣ сафарбар мешем. хоҳиш мекунам фармону дастурамалҳое ки вазорати корҳои дохилӣ пиёда сохтааст баъри иҷроиши он саъю кӯшиш намоем. дар хатсайрҳо диққат метиҳем пештар аз ҳама дар муносибат бо мардум дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, гулгаштҳо, кӯчаҳо, хиёбонҳо дар ҷое ки гаштугузори мардум зиёдтар аст диққати махсус метиҳем. хоҳиш мекунем дар ҳолати пайдо шудани ягон шахс шаҳрванд дар ҳолати мастӣ барои дастрас кардан ба ҳушёрхонаи тиббӣ ҳатман кӯмак расонед. нафарҳои беҷои муайяни зист ки ҷои муайяни зист надоранд хоҳиш мекунем ба қабулгоҳи тақсимотии оварагии гадоёни шаҳри раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дастрас намоед. оиди дастуртӣ ягон савол ҳаст? ҳама фаҳмо? баробар шав. ҳарият низом.
барост гард. велосипедронҳо шумо бо велосипедҳои худ дигарон ба хатои сайри хизматӣ бо қадам марш. Биши болош